барномаи рангини фарҳангӣ омӯданамудаи омӯзгорону хонандагони муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе аз шеъру тарона ва рақсу суруд иборат буд. мавриди зикр аст ки дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардидани чорабинии маърифатӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин муассисаи таълимӣ гувоҳи он аст ки раванди таълиму тарбия дар сатҳи зарурӣ дар ин гимназияи тозабунёд ба роҳ монда шудааст. ҳоло шароити зарурии таълим дар ин муассисаи таълимии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе муҳайё буда, омӯзгорону хонандагон раванди таълим ва омӯзишро дар сатҳи зарурӣ ташкил намуданд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти азизи мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон орзуи мо хонандагон ҷомаи амал пӯшид. аз ин лиҳоз мо насли ояндасози кишвар ваъда медиҳем ки гимназияро бо баҳои хубу аъло хатм намуда дар оянда барои боз ҳам гулгулшукуфоии меҳани азизи худ самгузор буда ба халқу ватани азизи хеш содиқона хизмат намоем. ташкилкунандагони ин маҳфили фарҳангӣ мегӯянд ки бо дарки ифтихор аз асолати давлатдориву давлатсозии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва аз самимият ба ҷойгоҳи ӯ дар бунёди давлати миллӣ, аз ҷумла қабули рамзҳои давлатдорӣ ки парчам аз ҷумлаи онҳо аст, чорабинии мазкурро баргузор намуданд. дар ҳамоиши ин муассисаи таълимӣ хонандагону омӯзгорон зикр намуданд ки парчам аз зумраи муқаддасоти давлатӣ ба шумор рафта, он ифодагари ормон ва арзишҳои олии миллати тоҷик буда, садоқату самимияти халқи тоҷик дар он ифода ёфтааст. зеро парчам нишонаи бақо ва тамаддуннокии ҳар як миллат дониста мешавад. мақсад он аст ки дар дили шогирдон нисбати муқаддасоти миллӣ ва арзишҳои фарҳангӣ меҳру садоқатро тарбият намоем. ҳамин гуна ташаббусҳо ҳамеша аз ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бармеоянд. дар толори варзишии муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе ба муносибати рӯзи парчам ҳамзамон чорабиниҳои варзишӣ низ бо ширкати хонандагони ҳаваскору варзишдӯст ташкил шуд. гуфта мешавад ки баргузории чунин сабқатҳои варзишӣ барои таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҷалби хонандагон ба чорабиниҳои варзишӣ ва тақвияти дӯстиву рафоқат миёни хонандагон мусоидати фаъол менамояд. аз ин ҷост ки мунтазам дар ин гимназияи тоза таъсиси низоми маорифи шаҳри Душанбе барномаҳои рангин ва мусобиқаҳои ҷолиби варзишӣ ташкил мегардад, зеро дар ин бинои муосир тамоми шароити зарурӣ муҳайё гардидааст.